хитои даъвои минтақавиро боз аз тоҷикистон талаб кард дар ин хусус хабар медиҳад еу reпoртер муаллифи мақолаи даъвои минтақавӣ хитои тоҷикистонро ба ташвиш меандозад олга малик мегӯяд ки вақтҳои охир гуфтугӯ оиди супоридашудани баъзе аз минтақаҳои тоҷикистон боз шурӯъ гардид ёдрас мекунем ки соли 201с ба хитой 1158 километри квадратии замини тоҷикистон супорида шуда буд тибқи иттилои муаллифи мақола дар охири соли 2016 як қатор олимони хитоӣ ба ҳукумат муроҷиат намуданд то ин ки оиди масъалаи мутааллиқ доштани таърихи баъзе минтақаҳои тоҷикистон ба хитой тафтишот гузаронад дар рафти ташрифе ки соли 2016 баргузор гардида буд директори донишгоҳи таърихӣ бостоншиносӣ ва мардумшиносии академияи улумҳои тоҷикистон зиёвиддин акрамӣ бо олимони хитоӣ масъалаи зеринро матраҳ карда буд аз тарафи олимони хитоӣ таклиф карда шуд ки таҳқиқоти илмӣ гузаронида шавад то ин ки исбот гардад ки баъзе аз минтақаҳои осиёи миёна инчунин баъзе минтақаҳои тоҷикистон ба хитой тааллуқ дорад дар натиҷаи баҳсу мунозираҳои тӯлонӣ олимони хитоӣ талаб карданд ки дар минтақаҳои ихтилофноки тоҷикистон кофтакушоӣ гузаронида шавад сарпарастии лоиҳаи мазкурро донишгоҳи политехникии шимолу ғарбии шаҳри сиани ҷумҳурии халқи хитой ба ӯҳда гирифтааст бояд қайд намуд ки тибқи ислом супоридашудани заминҳои мусулмонон ба ғайри мусулмон ҷинояти бузург ба ҳисоб меравад иловатан дар ин асно хитой аллакай минтақаҳои туркистони шарқиро истило намуда мусулмонони уйғуриро дар зери шиканҷа қарор дода истодааст акнун бошад эҳтимол аст ки васеъшавии хитой ба шарқ идома хоҳад ёфт ва режими раҳмон барои подоши муфлисшавии худ дар бахши иқтисод таёр аст ки бойгариҳои зери заминиро бифурӯшад аз баҳри экология барояд ва инчунин заминҳои тоҷикистонро талон тароҷ кунад